дар Украина ҷонибдорони Русия ва ватандӯстони маҳаллӣ дар шаҳри ҷанубу ғарбии Одесса раҳпаймоиҳои эътирозӣ ташкил карданд. Фаъолони ширкатдори раҳпаймоии ба тарафдории Украина истеъфои раиси шӯрои шаҳрии Одессаро талаб карданд. Дар тазоҳуроти мухолиф бошад аз президенти Русия Владимир Путин тақозо шуд ки кишварро аз ба қавли онҳо миллатгароҳои украинӣ наҷот диҳад. даҳҳо хонаводаи минтақаи хушунатдидаи Анбари Ироқ ба хонаҳояшон дар шаҳри Рамодӣ баргаштанд. ҳанӯз моҳи январ дар авҷи ҷангҳо садҳо ҳазор нафар Рамодиву Фаллуҷаро аз дасти ҷангиёни Алқоида тарк карданд. ҳоло ин мардум умедвор аст ки ҳукумат ба онҳо дар барқарории манзилашон кӯмак мекунад. дар Қирғизистон дар пайи задухурди эътирозгарон бо полис дар шаҳри Талас 2 ходими полис ба шифохона интиқол ёфта, 17 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. ҳудудан 150 нафар роҳи пайвасткунандаи Қирғизистону Қазоқистонро маздуд карданд. онҳо хатми корҳоро дар корхонаи тавлиди тилло талаб доранд. наздикони қавми Балуч дар шаҳри Карочии Покистон ба нишони эътироз аз ошкор шудани як гури дастаҷамъӣ дар вилояти Балуҷистон эътироз карданд. онҳо бовар доранд ки афроди кушташуда наздикони гумномшудаи онҳоянд. соли ҷорӣ ин гури сеюми дастаҷамъист ки дар Балуҷистон ошкор мешавад.